салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони дуюмии шабакаи Сафахон ТВ. рӯзи як шумо бахайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. Ва дар навори имрӯза бисёриҳо мепурсанд ки ҳам хонае ки гал задагӣ боша ҳамро абой зада мешава ё ки не. бародарон нигоҳ кунед, хона шиштагие, углаш кафидагие, ай таҳтотора углоира мо мазин мекунем, болора бинен дуда гирифтагӣ ҳама ҷазира ҳамаира аякро тоза мекунем, хишру шукурка мекунем, баъдан абоиш мезанем. танаи лак заги мо шикаи буд, ира пони мо шукурка кунем, нажак гарубикати тоза кардем. Ана худо хоҳад пони намира абой мезанем. Иншоалло потолокоша сафед мекунем, люстрша алиш мекунем. Ана хай абой мезанем, нидадилкоша ҷамъ мекунем. И болои дарда гипс бурводаге ирам мегирем. Инҷаша кафел мезанем, худо хоҳад помин. Инҷа ҷои печка мешавад, кафел меояд. Ана турбаи буровардагие, ӯ турбаро мегӯем нимша бибирем. Барои бисёри бад буровардагиро бибирем, қарша гум кунем, 0 ба 0 девор кунем, баъдан абой бизанем. Оли амихел фикр дорем, бояд амихелиш кунем. Ҳаткусош гилзагия ки ҳаткусо ҳамаира сафед мекунем, ҳамаро ҷобаҷо мекунем. Иншоалло навор мекунем, пешкаш шумо мегардонем. бародаро ана абоймон ами абой меояд, аяна меган и абои моишняй аякро бридесем. Иншоалло ки задем, бо навор мекунем, пешкаш шумо мегардонем. Дастгира фаромӯш намекунем. ана обуна мешем ва лайкора мемонем. ина бародаро хонаи абойзагимон, ин хона гилзаги буд, чӣ хеле навор да бедаг навори пешакӣ да ана абоиш задем. Ина пони хона тайёрай люстрашам часпондем, рости камтар дехтар камераш кем. ана як маърака буд, ба ҳамин хотир маърака гузаронем, баъдан камера кем. ҷои печкаро фитабдем, кафел мезанем, кафел задем. Ина ҷои печкара абоя задем, 4 угли абоя бридагием, 4 угли девола. нигоҳ кунед чӣ хеле беҳтарин омадаги абоимон, абои моишния гарантишқатия. телевизоршам заги буд, кандем телевизорша, курпачаам чиша буровардем, хостам навор кунам барои шумо. ана пинисои поёнро нигоҳ ки сери задагием, чӣ хеле ба зеб омадагияй. гуфтем пола краска мекунем, рости маърака буд, дига успед накардем, краскашам накардем, монда михел. ва касони дам хеле ремонтҳо маъқуле бародаро, дар WhatsApp наисонед, нашуд нарх наво суҳбат мекунем ва ки ҷои нархомон туғри бигира ремонт ҳам мерем. фақат дастгира фаромӯш намекунем, бачаҳо лайкора мемонем ва дар канал обуна мешем. баландии хона 3.10, нигоҳ кунед чӣ хеле баланда, баланд ба зеб меояд. ина люстрш дадем, люстр абой магазини хидматда ҳасте бародаро. метавонем бинависонед, доставка ҳам мекунем, равонтон ҳам мекунем. иншоалло абоё ҳама качественияи ҷойгоҳи абоёи беҳтаринай. моиши ҳозир стикшашон метавам. инами стика, ина бародаро, инами стик омадагия. ина нигоҳ кунед, гал стикай. хулоса дастгира фаромӯш намекунем бачаҳо, ча лайкора мемонем, дар канал обуна мешем. чӣ хеле гуфтем, дар видеоро дар имо WhatsApp подписка кунем бародаро, беҳтарин мешавад. чанд қад шумо дастгир кунем, мо ҳам қадар видеои нави дар нав пешкаш шумо мегардонем. ва ки ҷое бошем бачаҳо, ча худованд нигаҳбонтон бошад. панотон ба худо. то навораи ояндаи Сафахон ТВ-ра фикротонро дар комментария бинависонем бародаро.